Сураи Фалақ, субҳгоҳ. بسم الله الرحمن الرحيم. Ба номи Худои бахшояндаи меҳрубон. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Бигӯ: ба Парвардигори субҳдам паноҳ мебарам аз шарри он чӣ биёфаридааст ва аз шарри шаб чун дарояд ва аз шарри ҷодугароне, ки дар гиреҳҳо медаманд, ва аз шарри ҳасуд чун ҳасад меварзад. Номи ин сура аз нахустин ояи он гирифта шудааст. Он дар Макка нозил шуда ва панҷ оят дорад.